işte میرسه چند ذره 37 ذره. عضو میتیم تا ما papa da butem. شام بخیر سیکرت. آیو افیر پردیم. ذره میکه کنیم. آسیم بقایب سلام علیکم. اجا 10 نفر جمع شویم با مشمول زدن این روزه را میگویم. شب بخیر دادا بایف. سلام سلام دیلیا سلام. دیلیا اومدین. ایفیر محکم نکرده جمع بس نکرده اومدین. در ایفیر دیلیا ما 33 ساعت جمع کردیم. اتاق نشان داد که 33 ساعت جمع شده. ایفیری یا ساعت تا. значит اگر 2 ساعتی کنیم افیر 6 ساعت. 10 روز ده 600 ساعت. خیلی ما را کی اردم دادسته 15 دو کانال دا افیر میکنم. من افیر هیچ کار نمیکنم. نمیخوام سخرین کنم. داک دو افیری دیگه من کارتوی میلی را قدی کوخنی آسیا 15 روز بکلا گرفتگی وقت مون کمتر زیادتر میمونه. مثلا سهر کارتو دا افیر کردم. یکی دا کوخنی آسیا دا افیر کردم. علی جان سلام شبانه سلام و کانال را 15 را دادی. 15 را دادم. گفتم یاردم کن. من همون قسمه کی مثلا من گفتم که هم خیلی من قدر پول گرفتگیم. من تونیم برده رسوندگیم 120,000 مینوت کردگیم. من همین قیدیگر را اگر خواهید بکسا مثال بریم تمام کنیم تستر. با ما چند کلینتی دیگه 15 میوم تا گفتم شما دیدم کسا دوستانی مهربان با کانال توازنی حقیقت. شما نیم کرده. کانال وای بده. انا کورتوها 20,000 مینوت داشت. انا دیگریش باشه 17,000 مینوت داشت. نه 120,000 چیدیم. شوکت سلام علیکم. صبر ریشکی سلام. خوش باشه اکا جان. نه صبر ریشکی را مینوت پر میکنم میگم 100,000 یا 120,000 مینوت در 10 روز پر میکردیم. 7,000 روبل. با همه دوستان برادرها خواهران اپشکو سلام. خوش آمدیتون با کانال توازن. سلامت باشین. چطور این روز هم خواه ما دیرتر افیر کردیم نه راجبی دیم لایک زنفیره. سلام علیکم. رحمت برای لایک تون. علاقه لایک دادیم ادامه رسید 3 لایک شد. ما اخیر سر کلم جمع کنی سواتوم اخیر سر کردم جمع کنی سواتوم امی کانال صبر تونه باشه اکای شوکت. доброй ночи جاویدان سلام علیکم. و زنکو کجاشتن زنکو رفتن کجا دیگه افیر ایجاره نمیدونن ساز افیر دیگه 10 بار میگن دیگه میگم هم ثواب سره بینه من پرتفتگیم 4 لایک رحمت. امروز بر وقتره. امروز بر وقتتر ساعت 10 دمو сообщество موندم. رحمت. 6 لایک. 6 لایک. این 42 نفر چوشید. این 42 نفر رفت کجای رزبور نمیدونن این کانال ما 10 بار сообщество کردیم که اینمی کانال دایمو مدر سومایه سلام علیکم. من همیشه دستام زنده یک کلیچ نمیتیم میگه جویدون رحمت برای صبح اکای شوکت. مدر سومایه сообщество نمیکنه همو 42 نفر بیاین.
бо шумо ягон видеотона партаем, ман савоб ҳисоба мекунам. ҷовидон про. ҳози апай хосият, раҳмат модари Сумайя. ҳози ака модари Сумайя савоб ҳисоба мекунам ба мебиёянда насиб. Ой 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 ой. ҳоли кофтесиян дар куҷо бошад? Дар кухня Асия бошад, дар эфир, дар куртаҳои миллӣ бошад. мо даҷа ва ёш да дорем. Апа хусият сарш кинен. Оли 10 кас шавен вали. Одамо куҷо ишитан? Наво модари Сумайя биромад рафт савоб ҳисоба кунӣ бечора. ҳама каса ҷамъ шавен. оли одамо на телефонашона зарядмонӣ рафтан, куҷо рафтан тавозун як қад. Ай 42 кас. не пенза эфир надора. не пенза қатъи ма согласована эфир мекунад Илия. масалан ози вай эфир кадеста буд, мафтун тамом кади баъд ман мекунам дар вкуснов. тавозун брат бош саломат дар гирди арча. омадани дигароро ҷавоб шамода бигӯед. хай таги косара Юсуф Зокиров китоб хондан дар кор. 8 лайк мондум. савоб ва раҳмати калон модари Сумайя. ман мегум 10 каса ва набарош мо 7 кас шудесе. мардум даҳшат да эфири апа хосият чида вали. суратша боядам хали мемондум вали занакоро дидам мондавдум ку ва давонашон воз доду вой доштан ба меомадан мегуфтан чӣ гап пайда иҷа. афсус ки ман фаромӯш кардам ки суратиам хали ужасающий ёвум. салом, манам гӯш дорам. W бо салом. махфия хуш омадӣ. дилия шумо дар соат чанда? шумо Москва дена, значит шумо дам соат 9. ман гуфтам ки разбори таҷма омада. дилия оли баъд разборчико биям бо менависад ман гуфтам шумо набиёед разборчико эфире ки дина дароз сардард доштум апаш айрӯи аму сурат дод. зато ба ёш зур будам. одамо меомадан ин сурати саволда ҳеч ка намебиёям, ман дидан нест. волида куҷо шуд? ёдаш карде? чӣ ба савоб ҳисоба мемонед? ман намебинам, секрет мегам, ман намедонам. ман фақат савоб ҳисоба мекунам ки наинҷа да эфирай, наинҷа да мо соат шумо да 9 барвақттар диден. мо да аллакай соат 11 3 гузашт. мода соат 11 3 гузашт. ман бояд расчёт гирем ки 2 соат пештар эфирро кунам, барои ки масалан ози ман то 12 ҳам мекунам. уже вақти хотом мехозам ҷарҷар кунам 1-2 мерам. ман дилам монена ку ҳалол эфира гузаронем. хай на 11 кас шудем. инами косаи рӯзига хештай барои вай коса каша доштай. анан тай косада чиай угадат кунем чизи хӯрданиай тамошобино. рафтем. секрет хуш омадӣ. сразу подсказка. сразу подсказка. чизи хӯрданиай ош дар куҷо буда хонаи мо? кулча. не як кулчаро ӯ эфир диде не сев. ман берун будам эфири вкуснофа дарёб накардам. фамо дальши девушки. махфия хуш бошед. кулчаи калон хӯрдаиста буде? не дигар охо подсказкатон намекунам. ки ширинай, талхай, туршай, бақладҷон не. имрӯз коса калон нӯшидаи мардум. не ки чизи майда дадрош. просто ҳамин пешон биромад. қанд не, тухм не, намак не. подсказка кунед. ширин не намекунам. шумо як минута меовед.
نون پامیدور کابوتی نه دخترها لای کابوتی که همه فهم انگور قند نه سالاد سالاد گفته چیش مو در نظر دارین ادبین یک کلیچ کابوتم تیناکو بالگارسکی نه تربوز چسناک انار پامیدور بودرینگ نه پیچین نه پیچین همون پیچینه در نظر داره وفلی پفلی دیگرش نه رنگی اونا چی گفت سالاد یا که زلین زیلیون گروه خربزه بودرینگ نه زلین چیه در نظرش مو و نو ریحانه گشنی چه سالاد الویه انا خیلی نویسه سالاد الویه نویسین زیادی سالاد چی باشه پیاز نه پیاز کبود یا پیاز زرد هم بنویسین انجگاری زنجبیل شکر وانیلین масла خیلی масла ماشین масла قدکنی масла که در نون میشکن разрыхлитель пюре укроп гашнич не ما хапкне гашнич салати свежий баргой салат боша қанди сафед зелень гашнич укроп пёзи сабз не укроп ма просто михай гуфтам мисол кабути обычный навомадам кабути обычный чӣ боша тамошобино укроп медонем зелень ва медонем короче райҳон ону гашнич навомадам йогурти агуша не кукуруз не чой амакаса сози тенҷе меша пенза шумо созен пиёзи зард не маслаи нишондодагитон не маслаи нишондагион истода хосият кай дастархона мегири гуфта пиёз сафед не салати свежий че шавкат чеснок булочки не хай ширния ё шури фикр кне оливиқа тамбало апа чизи магазини тайёрай не чизи магазини нест ина подсказка қурут чипси ҳичи нест агане гӯя ман нафаҳмидам қа тамбалан ки сразу бугӯ ки чиай трушай ширинай листья салата анаму листья мемонанда балош колбаса листья ки дар дуруни чизбургераян не анаму хеле неста и чипси шакаро семечка кофе зефир ой зефир нагӯй ки зефир форид ангур нест мармелад нест салати помидор будринг нест баҳридин ӯ чизое ки дар дастархон пештарак эфир дадиде ай ӯ чизо нестай сыр не ман наомадам дар бораи чӣ боша угадар ки не дар таи коса чиз колбаса надорем дар хона разрыхлитель дорем ки нест бенамак ё шакардор фикр кune шакар сосиска сир не помидор будринг шоколад рамаро надидам ай германия омадам салати будринг помидор не қаламфури тунд не маска не творог занҷабил сметана сосиска равған редиска ӯ баҳорӣ дида будам не қанд сафед картошка дрожжам не қанд сафедам не картошкарам не сахарная пудра намак шир қанд шукриясозӣ свекла не ҷирғот болгарский клубник сода сабзӣ сода ҳамин содае ки коробкадай ҳавай дар назар дорем ман гуфтам ки ҳеҷ чиза завод намебурора пиёз торт лаблабу орд будринг чакка картошка дрожж рамара надам ай германия омадам охир надам рамара дайҷам кулла рамара дам германия дида будам охирон буд 8 моҳ шуд ман рама надидам салому алейкум ман омадам хуш омадаи пиёз самоса пирожни себ ҳамн сева чанд бор гуфтан дилия аҳамиятен сева чанд бор ягон подсказка додум подсказка чизи хурданияй чизе ки завод ура намебурора короче чормағз макарони не апаҷон алҳамдулиллоҳ соз раҳмат аз шумо пурсем благодарност мегӯяд даблюра фикр кунем пирашки як ҷуда хонаи мо ҳунарманд пирашки мепазад райҳон не торт ангур курини чия курини чӣ курини ношки курина грудка
سیب سرخ، انجیر، خزر. خزر چیه؟ روغن، انجیر، موکا، پودینه، کیفیر، خربزه. وی خربزه دا کجا دا ایشا گوشت در خالدینگ ما نداریم. سیب سیمیرینگ نداریم. در ویدیوم دیده نه جگاری پتروشکا نه. خلبه چیه؟ پودینه، سیب زرد، گوشت نداریم. تماشا بینم آخرامش همیروز پختیم. مرزیلنیک من مای دا چاکه چین همین 2 بار 3 بار میبریم تمام. شکر رحمت ساز. روغن خزر نداریم. ملمینجان نخوردم امسال. ملمینجانه. گوشت مرغ نه. کورینی بولیون تندق چه؟ قرنفل نه. ماهی نه. ماهی را ما دیلیا بیارم همون روز میخریمش تمام میشه. زردی تخم نه. سفیدی تخم نه. ماینز نه. گوشت میندل نه. میندل حیات هم ندیدم ای اومدگیم. клубни خدا همیشه ساز باشیم. بویم جان با درینگ خیلی پچکس که دیگه شیرینی نیسته. پیسته، ماندارین، آووکادو، بادام، قندی اردک نه. قندی اردک هم نیسته. نخود، بادام، پودینه ولی با پچکس که میتیم ما باور دارم ولی شما نمیوید تو پچکس که ماش مودا نتیم. نخودی آش لوبیا نه. کدو آب نه. آب نه. در خونه همه نیسته ده اون چیز. مکرون پلو، نخود لوبی جرغا، دانگی نخود برنج لوبیا. ممکنه در خونه 80% شما بازی همون چیز نباشه. یا خیلی ذخیره دارن همون چیزه. یا خیلی میخرن تیارخ شای مگزین. یا خیلی دارن باقچون. کارتوشکا مرکوف پیاز، کارتوشکا چای، شاشلیک، کارتوشکا بیرون همه ایچ که میگه پورا می نویسه. شاوکات، شاشلیک چیزای بامزه دمیشه. ماملا چیه؟ ماملا شاولا گروه بالگار لابو گاندوم گاندوم نه. اینا ایجی چورون پاسکاس که دویستم نونی نیسته. چیکار فکر اومدم بگین مجید فکر کنه در تایم کوسه چیه؟ موکا خرمای حجی نه. گندم نه. در خونه ما هسته. در خونش ما انیق هسته. گرانتی میتیم صبر. مثلا مارینوات چکه خرما. مارینوات چیه؟ در ولیو در نظر شما چی مارینوات گفته؟ چی را در نظر دارین؟ خرما نشویسته. زیغیر چورماز در خونه شما هسته. جان شیرین نک نمیدونم شما استفاده میبرین نمیبرین. بهنرها استفاده نمیبرن از جمله من. نسک، موش، گشنیج چورماز من اومدم کو بفهمونه. عمر جان در تایم کوسه چیه؟ 4 تا پچکس که گفتم شیرینی نیسته. گفتم زواد نمیبره راشه. گفتم با چی گفتم نانی نیسته باید چی دیگه هم گفتم ایدی خدمت برآمد. سالونی بودرینگ نمک مانتو. سالونی بودرینگ نه. ایچ کنکورسه عمر جان بازی 100 روبل میبری اگر که بیاوی که در تایم کوسه چیه؟ روغن، کیچوپ، سالاد شکروق نه. سالونی نه. بادام نه. چشم بادام 10 باری گفته. روغن زغیرم نه. بودینگ منوات کدگی و پامیدور نه. خارج چیه؟ شروع گه بانگ من گفته بودم وانیلین رازریخلی تیل. جون شیل ما اینجا خوبینم در خونهش ما وانیلین رازریخلی تیل هسته یا نه. پیستا مالینا نه. دانه زردالو هم نه. علاقه 20 دقیقه شما نیفتیسته که چیه؟ تورت نه. کمپوت نه. سمیتانا نه. همه چیه نویستین. تورت نگه چیزی نانی نیسته. در ترکیب شیرینی و آرد نیست. شیر یا فیاگون کس نه فرخوری بچه. در ترکیب شیرینی و آرد تماما نیست. کریشکای بانکا محکم کنک. یوسف کریشکای بانکا محکم کنک چیزی خوردنی هست. پیلمن نه. غولین برنج موشون ترش های. خیلی ممکن ترش باشه من نمیدونم. نپختش من نخوردم. برنج گریبی نه. نخود کارتشکا کاکلت شیر
котлет шир. Не. Гӯшти нестай. Панҷум подсказка. Гӯшти нестай. Гарох, сметана, молоко, хӯбакҳои равонӣ, майли, пенза, иқо барвақт хомирен, кефир. Ширӣ нестай гуфтам. Котлет, нот, творог, гӯшти нестай. Курсултон, олуча не. Худ шиповник не. Нағзаш ма гӯш мекунам ки меёфта бошад. W нависен, яке худи шумо меёвен. бисёр одамо уда дар авқот истифода мебаранд. Труша, зардолу, олучақо, хӯбакҳои равонӣ, майли шумоам W хай. Ака ҳамаш бугумтона. Қоқайчияй, анҷир не, компот, шоколад, мевагӣ. Сабр, сист ирӯз фикр кардасти. Сист, шафтолу, приправа, мурч, зира, намак, барги ангур. Тамошобинон, ҳозир яква мегуфтум ки бояд нав гуфтанӣ будум подсказка ки бояд дар кухняи турко бисёр истифода мебаранд. Тамошобинон, W ёфта шуд. Диде пешай фикр кардан, пешай хай гуфтан. Барги ангур. Фақат наге ки не намедонисте, медонисте. Барги ангур, трушай гуфте. Гуфтам мумкин труш боша, ман нахӯрдам. Неки ҳама хел дадри авқото ма ира хӯрдам. Ура, салом. Давлет моня 100 рубл бреден. Тамом, дар комментария нависен. Манами барги ангур. барои шумо помидори қоқ салом. не подсказкаам рост буд. ширинӣ набуд, нони надошт, помидори қоқ тамом шавкат ёфтанаш. ана чӣ нестай гуфтум, гӯшти нестай. Ака ҳозир гуфтанӣ будум ки дар кухняи турецкӣ бисёр истифода мебаранд. Томат вале навша намондам. Тамошобинон, так что бурди W. ҳозир чизи навам мемонам. W тавра шумо чӣ хеле назин созем? Апехачат меша сос шумаяхон чӣ хеле шумо назин созем? Ака як чӣ дига мемонам. ҳозир угадат кунем. Не пулаш лозим не апаҷон, фақат атаки дил табрик кунем шуд. Табрик ҳама каса W табрик мекунем. раҳмат ки бозӣ карда, фикр карда ёфта. Диди хай ма хо мерам гуфтем, гуфтам як сос фикр кунем бабрен. саломат бошед. таҷма ма дурӯғ гуфтем. мо ҳавлимона барги ангур надорем. Доре ангур доре, у қадарах доре. маоли скриншот мекунам. табрик W, табрик. раҳмат апаҷоно, табрик. хай W ра бо як бор дига мо бозӣ мекунем, зато вақтмон хуш мегзарад. Так что дигариша бигине. ҳама табрики гарму ҷӯшон W ра. ана чизи навбатӣ. тамошобинон, ранги ҳаму баллона дина дида будем. шукран, салом. созен тенҷен чӣ ҳаст? дина баллон монда будум ку иам нападоби ҳамоя як чие ҳастай. мисол ашмо и чиз ҳастай. тамошобинон, ангур надорем охӯй навесай ҳавли мо. ҳоли ма ангура нишон метумдон ҷони ширин. дар таги коса туп не. тамошобинон, ма медонам ки ҳар яки шумо дорем аму чиза. ҳамчинҷон, салом, хуш омадем. шукран, хуш омадӣ. бозӣ рафтестай? биё W хорафӣ рафтеста буд. неки бури чихе дақалаш барги токи ангур зад. барги ангур, ман ҳайрон. ма гуфтам ним соат наёвам, 20 минут гуфтем. глобус не. шумо ҳаматон доз глоб доред дар баротон, дар хонаотон. рули мошин, ҳаматон рули мошин доред? не, ин чизе аст ки шумо ҳаматон дорем. ма шуморо гарантия метавам. ман медонам ки шумо доред. ҳамсинҷон, нағз раҳмат. худат созӣ. хушрӯ фикр кунем. уже медоне ки чизи хӯрданӣ нест. дарахти шафтолу, себ, гелос дорем. тамом. кашилёк хай ака ҳавлӣ доште барои мегуфтум. кашилёк ҳама кашилёк доранд. не, кашилёк не. махфия омадам. ман дер кардам чи кам макак. вазлин ҳама вазлин доре. гулнора телефон не. ҳафтинпон соз на шукри худо. картай сбербанк ман надорум. фархоли бача картай сбербанк не ки ҳамин чиза ҳозир ман дорум инамҷа.
تیلو ما ندارم آسیم. اوقات با استفاده میبرم. گفتین قلم به برگ انگور اومد ها. اوقات دا گفتم استفاده میبرم. ترش های گفتم ممکن ترش های گفتم ویا. پیولای کوسا نه، зарядник نه، تلفن نه، سیم карта نه. شکران یا 15 минут شید. افیر نه، افیر 25 минут شد رفته است. بیا من تمام شد اینو. ما نمی حوزی نمی هستن. نمی даже дастам наметонам. Кала. Не, ма чала надарам. Маска барои коронавирус перчатки. Не, таги коса ним коса. Мани дар коса. Фаҳмо махфия спичка. Спичка не. Гӯшбор. Мардако гӯшбор надорам ку. Инҷа машғули мардакоам. Вой 25 шуд. камтар маълумот ченшочи ир нав сар шуда худ аввалаш даро маълумот ҳами чизи хӯрданӣ нест. дар ҳар яки мо медонем ки ҳамин чиз ҳаста. атр, калид, пиёла, мехӯрданӣ чи не мехӯрданӣ не. духи риксона қилф, духи атр. барги то камондум ва 23 минут даёфтанш. ришгирак, мошинча не, қилф не. ура одам зиёд надорад. ҳамин яктаи дорад. нохунгирак, қошиқча, пул не. аз ма пул надорам. фарҳод картора чӣ кардиян? маҳкам кардиян то бисеем то пагара. мехӯрдагӣ нестад. танга не, пинсеп не, мошинка не. гадат кунем. наушник, калид, танга, шона. тангара нағз мебинӣ? ҳаматон фақат танга менависен. танга. мадина хуш омадӣ. ойнача не. ойначаро мумкин 3 та дошта боше, чанд та дошта боше. ура 1 та дорӣ. телефон не, зажигалка не. хуш бошен. w. дальше фикр кунем. кошки учука меам ҷа кирта учук мекардам. батарейкаи телефон не. тасбеҳ не, сигарет не, доллар. ҷиёни ширин у чизое ки хитон доред дар назар нагиред. у чизо дар хонаи мо нестанд. доллар, калид. вай саҳар дарс меравам. фароша. лампочка дар хона мо 10 та дорем Шавкат. не ки у чиза 1 та ҳар кас дорад. зарядник, чизи шахсӣ. диван, қолин не. шавҳар мардако чӣ ба сумаяхон шавҳар боша. яхело шавҳар надоранд. не ки у чиза доранд. паспорт. паспортам идея зур. якта не. шумо як доред ме. ман якта дорам. румолча мардакода чӣ дар кор? шаҳодатнома. қариб уже расдестен. тамошобино шотка дандошустан. не. детский канал не. ҳеҷ гап неволи на 6 минут чит гуфтасе брелок равонали. тоба мадина 1 та дора. ма медонам. детский канал худаш 1 та дора. права не. хосият датаи коса. метриска не. права мошин не. хати закс не. яхело надонам хати закса. калити хона. наспокунак не. права не. ма даже намедонам праваи ма дар куҷояй. ма ҳамисаи рафта оснам то пиш мактаба ҳай мекунам бе права. намеком правам дар кадом сумкаи номи одам. не. кӯдак қариб ёфтестен. уже фаҳмидесте ки мантиқи чияе. фикр накардестем. бо тамбалӣ доре фикр накардесте ки чияе. кӯдак одамо 6 та. ман 6 та дорам. 1 та надорам ку. шукран 1 та дорам. чиза кулула чия? шукран номи одам дар коса. рӯзи таваллуд.
қариб уже на ёфтестен қариб. Деки рӯзи тавалне калити мошин одамо дугмошинӣ доранд. Вақт шуда ман дutta калити мошин доштам дар дастам. Неки ин калити мошин нест. Мӯи сар не. Я бори дигар савола повтор кунед. Ака ӯ саволи ёве чия? Ба уҷост подсказкаҳош буд. Ҳамин чизе ки якта ҳар як одам яктаӣ дорад. Ҳамин одамои ҳаминҷа ҳастанд. Ман медонам ки ҳамино яктаӣ доранд. Ҳам хеле чиза. Ҳамин чиза яктаӣ доранд. Чизи хурданӣ не. Техника ҳай. Одамо качион мегардонанд. Фархори ба техника. Хай. Ваяй. Чӣ хек ма вая техника бугум нагум. Номи одам не, номи одам не. Одам качион мегардонанд. Фирӯз. Чӣ боша ман дошта бошам? Шукран аниқ дорам. Ман медонам. Бинӣ. Не, хеле чиз не. Фамилия ими отчество не. Фамилия ими фонарик. Фонарик не. Висвети гуфтум ба сразу фонарик мегем. Фонарик не. Кошелек не. Манам дорам. Мадина аниқ дорам. Мадина гарантия метавонам ки дорам. Ман гуфтестам ки ҳамин одамое ки дар ҳаминҷа ҳастанд доранд. Слафека дастромолчия не. Идрис. Кошелек нохунгирак не. Оҳанӣ нестай тамошобино. Оҳанӣ нестай ӯ чиз. Симкарта телефон резинка Мадинаи камеком сарам вайрон меша намеёвам. Динам хелиша чанд кас. Мо рафтем, мо наёфтем. Тамбало. Я сима монда будам. Банда намеомане бо аму бечора ғоза намонда боши. Не, Мадина ту якта фирӯз дорӣ, мо надорем. Вайфай мӯи сар. Не. Ангуштари флешкарта. Не. Боло да қариб ёфтем. Наздик рафтем, боз тамоман дур рафтем. Мадина. Симкарта. Не, симкарта не. Да ҳамин хонаи мо медоне чӣ? Чалаи заксӣ. Не, ман надорам чалаи заксӣ. Пиштаки телефон коғаз сурат. Дар ҳамин хонаи мо як пишак дорем оли вуҷудае. Ҳамун даже дора, бовар мекуне? Пишак мондаже дора. Уже Фирӯза фарёд мекунем, мегӯем бин чӣ дорам. Чалаи заксӣ, обручальный, модар, паспорт, обручка те, рӯзи таваллуд. Не. Яке рӯзи таваллуд зура, ана мондаанд дар кори дафъаи дигада. Ки ячи шумо дорен. Флешкарта нохун. Золим ёфтанаш ман рафта будам. Золим ё наёфтанаш ман рафта будам. Свидетельство о рождении. Косаи авқотхӯрӣ. Не. Хӯрока. Сояи одам, ном, чашм, пиёлаи охирӣ. Уже пишаки мо дора. Гуфтам сразу сар кардем, на? Наздик омадестем. Пишак пашм дора. Ном, нохуш, қайчи, ном, сояи одам. Не. Сояи одамам зур. Дафъаи дига гуфтанд дар кор. Пашм, кулончик, почак, рӯзи туй. Пишак рӯзи туй дора? Картаи Сбербанк надора пишакмон? Миҷия дора пишакмон? Картаи Сбербанк надора? Бруд дора пишакмон? Ман надорам. Qosh, гӯш дора пишакмон? нохун, qosh. Вай боз сравнит ки неқи шумо ҳам дошта бошед вай чиза. Фаҳмиде? Бруд шумо надоре ку? Пишак дора. Шумо вай боз сравнит кунед. Дандон дора пишакмон. Суҳроб дил. Касе гуфт техника. Ман гуфтам чӣ мухара кор мекунад? Не ки техника набуди чиз. Пишакта фарёд ку вариши бурд. Суҳроб Зарипов ина ёфта кушад. Дил. Тамошобино. И дил буд. Диден? Ақлам зур. Анами чизоро мондан дар кор дер меёфтиян. Аллакай 35 дақиқа шид. Одамо фикр кардестиян. Не ки хай барга дертар ёфтан, ира наздиктар ёфтен. Тамошобино. Ақла мондан дар кор. Сояра мондан дар кор. Ягон бозиё, ягон 10 рӯз, 20 рӯз пас. Суҳроб табрик. Организми одам гӯян охир. Хай гуфтум ки шумо доре ҳамун чиза ҳаматон. Бинӣ гуфта уже наздик омада буде. Дига фикртон нарафта. Раҳмат. Тамом. Комментария нависед. Шумо 100 рубл бирде. Суҳроб Зарипов.
номушча. Баъд шумо бо гуфтум ки даже дар пиша ки мо ҳастай коса пиёла гуфтед не чишум буруд муруд чум чӣ гуфтест охо хахтон фикр кине буруд шумо надоред ку занако шукран ина занака мегуфтанд духтари дуюми ман ҳамида монанда мисол мегуфтум ки бурудта мегум чӣ хел фикр карда гуфтесе ки буруд номуш оста оста ҳоли мегуфтум ки рангаш сирхай мегуфтум кор мекуна мегуфтум оста оста гуфтанӣ будум ки уже як минута ями ки ёфту суроб табрик и падарка барои шумо оли занако бурукда монанда анахи сеюм чиза мемонам суроб табрик падарка барои шумо вобача вале вестенак сеюм чиза дар таи и коса мондан дар кор табрик бародар и сеюм чиз меғинҷида бошад ҳамин таи коса ё намеғинҷида бошад хай нағинҷа ранги банд мемонам шадда дададан сеюм чиз тамошо бидам мекунем ки як кӯдаки ман ном дорам хеле ямида меофтена табрик бародар тамошобино сеюм чиза уже мондум чизи хурданӣ нестай чизе ки дар хона дар кора кадом чи калонай не майдашам ҳастай ма камтар калонтар будайда у хай калон нест даҳанаки пӯшиданаш дестай давайте фикр кунем салом апа 12 лайк фарҳод салом чӣ рӯз дер омадед камакак маълумот тиен салом чойник нест чизе ки дар ҳамин зиндагии одамо дар кора дар хонаи ки ҳастай анаму ҷони ширин ҳастай корча чойник термос тарбуз пиёла не чизи хурданӣ нестай тамошобино коса не фикр самол корча чормағз хурданӣ не хурданӣ нестай дар хонаи шумо ҳастай ҷони ширин дар хонаи бисёриҳо ҳастай ҳамин чиз ман ҳозир дар инами хонаам дорум яки вақте ки ман дар германия зиндагӣ мекардам ман ҳамин чиза надоштам нон не хурданӣ нест мустафо сози хубе иншоалло мешавад шумо чихе корчача не тиёрка лезва даҳанак чойник сумка клач намакгирак не намакгирак чеснок қошуқ қангирак не дар зиндагии одам дар кора хай бе иам зиндагӣ мешавад ман масалан 3 сол бе ҳамун зиндагӣ кардам дар германия тавақча пиёла не ҷони ширин мегӯям шуд раисаи чи ҳамаи чи хонаи шумо даст мумкин хонаи шумо дам боша шукран санг шланги об дар таи инҷа не табақча чӣ вақа тез ёфтеша благодарность ёфт мухбар тамошобино навак ма историяша нақл карданӣ будем як минута ёфт акиҷош мо ира як секунда ёфте қама риштасим короче мухбар тамошобино ҷони ширин дар хонатон буда ками ё набуд барои чӣ мегӯм ки дар ман набуд ман 3 сол дар германия зиндагӣ карда будам мухбар надоштум да ба вилка қати шкоф мекардам ё ягон бакал қати аввал мегирифтум хали мекардам шкофа ба ҷоша вилка қати чик мекардам нонпазанак очам дар пешам буд очам гуфт анаҳа благодарность шумо мухбар мустафо дер карде благодарность шумо буриде комментарияда бинависе дар мо ҳаст москвада не апахос мо иҷода надорам мухбар табрик ва гуфтум ку баъзеҳо надорам марам надоштум дар германия ба ма почта қати мада роӣ кунем гуфтум ду мухбар харидан марам надорум дар москваём ба вилка мезанам нонаҳо ман дар почта қати роӣ кардам то ман омадам ки почта баъди ман расид манам дар германиям хеле бакала мегирифтам чик мезадам ира мегирифтам ба вилка чик мекардам мухбар то ранги мухбари мо буда табрик марам дорум ҳар кас хай надора гуфтум ман надоштам мисол дигарон мумкин бисёриҳо дошта бошанд барои ман хиёл кардам ки шумо ҳама дар Россия қариб ки дар ёдтон намерасам мухбар ман ҳамиҷа дорум гаҳораам ҳаст манам дорум мо дорем табрик благодарность мавлавӣ чӣ мегӯ шумо алло гуфте значит благодарность шумо буриде кадоми пеш ай мо бурида буд бо як бори дига бозӣ мекунем гуфтем да кира даблюра мо як мухбар дорем 50-солаи ман медонистам ки шумо доре барое ки пухтупаз бисёр мекунед дар инстаграм сторис мепартоед
برای من میدونم که انمی کی داشت تجیکی ده همه داره ایجاده ندارم ها تجیکی ده همه داره انکه وزی چیزی که ای دبلیو مونده بود انم را از میمونم از همین بسین چیزی ما را ایجاده مونم شما در همه چیزی ای پیشم برو اومد از سون ما هم را میمونم اینجا بسیار چیزایی که مشموده دیدم اوشه مولدگی بودم ما عروی فرانسه چی میگیریم ده باش ما نمیگیرم میگه با من مجبور میشم که اگون چی دیگهش ما دا کام یاوم دیدی از کلاجی شرف این چیزا نمیدونم که در خانه کی هسته یا نه در تا کاسه جام میگیرم من روز پس 170 ساله میشه بیبی ما یخچال ساختگیم بگادر از تو سوما گومنی منابته جانی شیرین تخش تماشا یعنی شانت اول سیگارت подсказка اول چیزی خوردنی نیسته مولوی دینی خوره توقن نخه خوردنی پوشیدنی بازیچه خوردنی نه زجیگالکا نه قریب آمده سه مولوی угадать کنه چیزی خوردنی نیسته چیزی که نه چیزی خوردنی نیست شیشه کلید قندک شکریه تبریک دیگون شما میتونی گفتن انگلیسی مزاریه دامون ما تلفن سلام همینو ننویسین گو گیرد بستی مزاریه دامون میره یا همینو ده حرف تنویستنه من فکر نمیکنم بخونم گو گیرد مدال پچوخی سیگارت ماشینچه مدینه رحمان جان ماشینچه بلیط самолета канал چیه مصطفی короче я چیه در خانه آدمو من دیدگیم مثال چند خانواده neki چیزی نیست که به او زندگی تصور کرده نشود پیستولت ناушник چای کرانچه سلام به هم کرانچه نه سلام зажигалка گود بلیط تاجیکستان نه کوبیکچه نو پاک شوک چی مصطفی چی بود آخران چیزی نمیسگیدون هم شیفتاتون تاجیک نه گاز نه نوست نه مثلا در خانه ما هست 2 تا 3 تا یا چند تا در هر خانه ممکن هر نمودش باشه در خانه ما هست الو نه یکی او چیزی نه به او زندگی تصورات نداشته باشه در سال قدیم خیلی چیز بسیار بوده پولتی تاجیک اخ подсказка گفته است سپینر نه سپینر نه پالو چیزی خوردنی نیست قطعی تلفن آینه خلاپوشکا зарядинг во хлопушка як ҷо благодарность пульти телевизор чизои айҳо давраи султан сулайман дадаше буда хеле чизо то ҳамин давраро омадиян чароғ шам просто дига намуд гирифтиян соачаҳанраво куза не қуртоб не давраи сулайманда намедонам қуртоб буд набуд пулти кондитсионер ай давраи сулайман омада буда осим мега шам ай давраи сулаймон омадаги неки несок чизи хӯрданӣ не мустафо шам телефон фонарик салом апа чалла фонарику набуда фонус буд мумкин дар давраи сулаймон фонарик не қуртоб ай давраҳои санг буд талерка пиёла коса кӯза соат иқараша нишонте апа дар таи пиёлаҳай дар таи косаҳай чалаи хӯрам не чароғ хар буд ку ва ҷонвар неста ҷон надора қулф корча корд душвор ва ҷон надора ва я худи одам тайёр мекунад тамошобино корд масалан корда одам тайёр мекунад гӯшворам одам тайёр мекунад анами хел чизай вай заводорам ози мебуроран ҳар намуди хушрӯша қулф хӯрем бижутера сарчоқ не нуқра не пирмус не датакаш косаи майда не шамшер не шамшери дар хонаи мо якҷои шамшер фирӯз
қоштилло, бутилка, чироғ, кукла. Пеш мардакам истифода мебурдияна. Ана занако ҳозир хиёл мекунем ҳозир занако кам одамо истифода мебаранд занакоро, аммо бархе аз занако истифода мебаранд. Светильник, усталча не, доска для овощи не. дар кухни тамоман вобастагӣ надорад. О барои гандум дар кӯра ку номша намедонам, аммо нест короче. Чия ху номша бигӯ украшения. Не. Себ, ҳина, сафоли, тоқи, картошка, носки, пиёз. Бо хӯрданӣ мегам. Ноз ҳамсоя хуштомадам турш уйгурча уйғуракча не Риксона Султан Сулейман Риксона мошинча не помада не уйғурак не гандум тозакунакам не тамошобино ҷома сурма илак он ҷома мондан дар кор чикана мебарам ҷома мондан дар кор не илак не дар кухни ман вай робита надорад. Чия паспорт остинча тоҷисар занакия омада гуфтесам ку дар вақте ки ҳозир ма киноро мебинем мардаком истифода мебурданд ҳеҷ чиз дар зиндагишон мисол ки ҳозир хиёл мекунем ки занако чӣ мекунам истифода мебаранд сурма резинка залента тоҷи хӯрам собун рафида бироҳан чия бироҳан алоэ вера залента уфе наёфтуме деқапак нест кочне маз не чизе ҳаст ки ҳеҷ кана меёванд ва ҳама чира ёфтан амира намеёванд шимбиринҷ хӯрданӣ нест қалам пудра рӯймол шарф не тамошобино батареи телефон давраи Сулаймон тамошобино батареи телефон омада имода туш бутлет сигарет соат краска пироҳан рӯмол мавлавӣ полотенца ручка не ай давраи Сулаймон мумкин мода пари ҳамо қу меомада ручка не дальше Риксона ай давраи Сулаймон дилия ёфт ай давраи Сулаймон мода Риксона омадагия пинсеп сари қаври ма чӣ боша ай давраи Сулаймон уғракча қалам қолимча тазбеҳ краска материал краска чӣ краска осим интересно краскаи кош краскаи мӯҳ Мадина чӣ мара намехонем Муҳаммад Ятимов хондестам ку билет ай давраи Сулаймон билет аку мара мегӯям ин ай давраи Сулаймон модам пештар ай вай мумкин одамо чиза чӣ карда будиянда дар кинои Сулейманам дидагием да парчам не муқаддасоти миллиро аку мо дар бозӣ намемонам хна не перекс не Мадина сари қаври ту дар таги коса намеғинҷад мехча краскаи сар не шонаи чӯбин не ҳиннак ҳамо ҳинная гум хок оҳак қум хок оҳак неву наздик одамо гуфтанд банд ура ман намегӯям пайхозият мана гуфт дар ватсап гел ришта не тоқи риш касе влоги мара тамошо кардагӣ боша ҳастай ма дар влогом нишон додагиам шебен не аниқ фархури бача шебен не кам даргига фикр не нахо шебен шир ай давраи вай омадаи хӯрокӣ нестай не ки вай гуфтум то Сузан салла не техника нестай дар давраи Сулейман кани техника бу наски не гул ҷелак фаранҷӣ не макарон хокистар дилия уже тамом фикр дониш тамом ай пеши худ чиз зебоя дигар асlan мегира хокистар мошинча қошуқча наски мавлавӣ не торт не хӯрдани нестай санг шапка шуба салаи сар лой санҷилак чия Юсуф санҷилак дастархон кальян не Мустафо гӯшвор калуш не анамо санҷилак чия нафаҳмидум маъношо бо ҳавай набоша пиёлаи сафолӣ не ключ лой одамча китоб калуш сепчка гизала мешавам ҷелак гизала мешава пеши худ нанавис патинка пайтовай маймунча пива ай давраи Сулейман тамошобино пива
оби ҷав мехӯрд Сулаймон, намедонам дар ёдам нест сакчам. Вай ёзи занакои мо ба фикр оби ҷав мехӯрад, хӯрда нест. Мустафо чиба ба англисӣ менависӣ? Мӯза маҳсӣ қушқи чӯбӣ, не Диля, не дафтар, кола, ҳама номи ваям медона. Ҳама ҳарчи мегаша ҳамун якчия вай. Шарбат, шкатулка, Идрис Ризоев ё шкатулка, тамошобинон. Ай давраи ҳамаи чаллаҳои сохтагиша Суломат нишонаш медод, ки ина ҳама чалла сохтестам барои ту дастуда. Ҳозӣ боша шкатулкаро ҳама истифода намебаранд. Заводҳо яна ҳамун шкатулкаҳое мебуроранд, ки мардако ман намедонам. Ҳозир ба фикрам гуфтам, ки ман мардако камтар истифода мебаранд. На самом деле и буд шкатулка. Дар тай косада ғинҷида буд шкатулка. Диден ёк подсказкам дурӯғ буд. Барои чӣ гуфтам, ки занака ҳозир бисёр истифода намебаранд, пеш бисёр истифода мебурданд. Ай давраи ҳама омада. Вақте қошиқи чӯбӣ гуфтае, гуфтам наздик омаде. Шонаи чӯбӣ гуфтае, гуфтам наздик омаде. Не ки шумо фикр кунӣ нағз намебинӣ. Ай пеши худтон чизе биромад чиқ навистан мегирӣ. Аниса Умарова салому алейкум. Идрис Ризоев инаҳа 100 рубли дигаи моро Идрис бурид. Дар комментария нависе 100 рубла мегзармантон. Сандуқ биген не сандуқ калона ич катулка. Идрис анаҳа Мадина шумо ирӯз тамоман бурд накарде, бахт барои шумо ирӯз нахандид. Ман надорум ку ҳама дора гуфте. Ҳама дора нагуфтам, бисёриё доранд гуфтам, мумкин истифода баранд набаранд. Ҳама дорера дила гуфта будум, ки ҳама дорен ҳами чиза. Мухбара гуфтумтон, ки нимуд мумкин надорен. Ина гуфтумтон, ки одамо дар хонаҳои ҳама нестай ҳами чиз. Хокистар ки гуфт? Хокистар Дилия гуфт. Дилия уже фикрониш аз пеши худаш чизе биромадан гирифт. Хеле ҳаромбоз нашавӣ, аз пеши худтон қошиқ, салфетка, журған ҳам чақ гуфтан мегирӣ. Ман кай бурда будум, ака бурум. Охи фикр намекунӣ Мадина. Вақте ки ман ба забони тоҷикӣ мегӯям чизи хӯрданӣ нестай, мегӯям шумои тари мегӯем кола, чипси, жвачка, мандарин, апелсин. Мадина чизи хӯрданӣ нест. Значит орд, шакар бо ҳам ха мегӯй. Ман намедонам чӣ бигӯм тра дига. Мадина сари қаври ман кӣ гуфт? Сари қаври ман гуфтеста будӣ. Ваям тели чизо мегӯй, конечно ки намебурӣ. Табрика дестиян шуморо касе бурид ирӯза дар комментария мода нависен. Пагада ман ҳоли шумода як гала чизои зур тайёр мекунам. Ман пас мондагӣ будум, нафаҳмидум чӣ. Не шумо диле аз пеши худтон ҳарчи гуфтеста буден, чизе аз пештон омад навистеста буден, барои ки шумо хуштон надод ки фикр кунед камакак. Ҷони ширин, ман фикр кардам сари қаври ман монда. Фикр накарди Мадина. Уже одаме ки фикр намекунад аз пеши худаш подряд гуфтан мегирад. Ман омадам. Мавлавӣ уже ёфтанаш. Диляҷон акун баҳона накун. Хокистар давраи ҳамон омада. Хай чӣ кор мекарда бошанд ҳозир хокистара бо мегӯм, ки хай мардако истифода намебаранд, занако истифода мебаранд. Хокистар гуфтеста. Барои ми вақте подсказкара меге ку ма подсказкара дар ҷош намегӯм. Як 3-4 поён омаде ба ман мегӯм, ки наздик ёфтенша. Қошиқи чӯбӣ гуфте уже наздик буде намида. Ай давраи қадим. Кадоме қум навист, марам навист. Қум онау ки навист? Американский менависа ку ҳозир мегӯм то ки будӣ. Қум менависа ки Мустафо буд. Аз пеши худаш қум, санг. Бепул бозира кунед намешавед. Пула бозӣ мекунед, мара дил месӯза. Юсуф Зокиров иҷаи хеле айдай наозмон бозӣ кардем ку ки бурда буд ӯзи амҷада W мисол бау W мега ман вай намекунам, мега ман бозӣ кунем ада интересне, мега бисёрш ҳамин хеланда повторно бозӣ мекунем. Барои ҳамин ай аввали бозӣ қариб ки мисол мо бепул бозӣ кардагем да, мумкин 1-2 кас ҳам хел пулша гирифта боша, дигарош бозӣ интересни шава гуфта мо дальше бозӣ карданги мегамон меган мо бозӣ мекунем. А так ҳам хеле барои мисол ҳама каса ҷамъ шудан эфири интересне гузара гуфта соҳиби каналам хеле кардагия. Баъу соҳиби канал боша 5-6 касам бозӣ кардан, 6 борам бозӣ мекунам, ҳамин 3 бораш кардагием да. Анам хеле тамошобинон. Фақат чизои хӯрданӣ вапше намемонам. Барое ки шумо чизои хӯрданиро дарав мебиёвед то ҳаддо ки барги тока дар 1 минут ёфтен. Ки ман гуфтам олира 1 соат мековед шумо. Барги тока дар 1 минут навист.
Она к что-то иное ما بودش دستیان خیلی بار دیگه من تو اولی همون اویمو قرار شد که اپاشکا بعد دوام ته خوب اویمو قرار شد که اپاشکا بعد دوام ته نفهمیدم اویچه ای تلای اون نوتبوک نفهمیدم مدینه بریدم با بخشیدم شون ها مرام بریدم که دینا اویشه یم اویشه ягон савол хеле безебай намефаҳмӣ оли бестен манам мемирам беовоз мондагӣ будам тамом бепул давом тед бозия зурку шавқовар кадоме қумнавис маро навистам чӯта навистагиото набромад ма айсар чӣ кардам гапото намебирой бо айсар мекунам гап нест ҷони ширин идоф мана бахш гвер туяй чӣ нависагиаи толе аму уймоқа рашод кун уймоқа бирдабдеда комментария навистабден нагзарондайтона гуфтание нафаҳмидам ман уймоқа ёфтум апашка ба комментарияда нависте ки ман уймоқа ёфтум навистен ки гузаронатоё ё нанавистен охи ихе намефаҳмӣ че савола як минута меёван мавлавӣ фаҳмиде манам бахшидам апа суҳроб мега аку бахшидем бо пага айсар бозӣ мекунем ини шумора барое ки рӯзаша ҳам қадар чиз монда будам ма пага мисол гуфтум ирӯзак 4 пага набошад 5-6 мемонам пага интереснитар мекунам не ки савол агар ти мавлавӣ ку ино фикр намекунанд ба саволои хумо осонақа як минута интернет меёванд менависанд интернет масалан бугӯ ки косаро ихтироъ кард кто изобрел косашку менависанд чарақас ответча мегиранд менависанд та як минута фаҳмидӣ савол қатъӣ намешавад дар канали майя ана михелӣ буд савола мера ихе бояд тақрибан 1 соат мо чақчақ кунем вақт гузара баъд барои чия и бозӣ барои вай вигидае ки и каналам бефоида бозӣ намекунад ку чӣ зур омада та рӯз ба рӯз ва минутҳои ҳамин канал пур шавад ба ҳамин хотир иноам хеле чӣ мекунанд бозӣ ташкил кардагиянд агар не чӣ дар кора инода бозӣ якон навистагӣ мана намебарояд наҳод дар гугл гӯен апа дилия ба сари қаври хокистар мегӯям бугӯ апаҷон беақлакоем не секунд мемонӣ апа дилия мемоне даже аз гугл пурсидед мадина дилияҷон чӣ омада намебирояд ова навиштам навиштем нач комментария нанавиштиянд шумода фаҳмо маоли чида менависам ватсапда ки 100 рубли анами гувер туяй чияй бигзарон апа бо ҳастан дар гугл задам хокистар биромад короче уймоқа ман мегӯм 100 рубльша бигзарон мумкин нахондай комментариятона рости гап ман даже надодам творческий студия бинам ки комментария навистай навистагиётон дар экрани ман вообще набиромадестай мадина навис ягон чӣ шуда дар эфири ман ананав ҳамаш ҳаматонда ки як чашма гӯш дорум хай ҳаматонда майли ҷони ширин и ке мада набиромадестай мега фарходӣ апа дилия фаҳмо мадина ютуб хушрӯ мета пул ютуб хушрӯ мета пул чӣ ман дора ки мавлавӣ шӯхӣ мекунам ютуб хушрӯ мета пул майя қафо монда ирӯз фаҳмиден қафо дилаҷон мурдум ай хандара уже мо 4 бор бозӣ кардем 1 чи 2 чи 3 чи 4 чиз так что ирӯзашта ҳама қадар бозӣ шид одамо мегӯянд ки савол теранги майя секунд мон ман гуфтам савол медоди майя чӣ хел буд 1 секунда меёфтанд ҷавобда оли савола надода стоп майя бечора стоп мегуфт тамом барои ман хеле чизо мемонам ки қа фикр кунанд вақт гузара ман охир ужин кардам короче
Апа нанавистай номерошоне ки номи симкарта буданша нанавистай. Короче, ассалому алейкум. Ҳамақа кофтуков кардем дар ютуб. Ягон эфир нест. Иқа эфир бисёр набудай. Ҳамақа бисёр будай. Чӣ хеҷа будай? Бада чӣ менависада ҳами ки ҳо ютуб хушрумета пул $, ҳамиқа калон калон. Вай пули ютуба дар назар дора. Апа навистай номерошоне ки кадом симкарта буданша нанавистай. Нема призестам ҳамақа мезани мекунӣ пул и хушрумета ё ки кам. Акы хай метия чинимти. Апаҷон ман менависам намехони чӣ ман утмоқа ёфтум. Чиши ба фаҳмидам уймоқа ёфтен. Шумо ҳама 100 рубла нагзаронд меге. Вай гуфтестай ки номеротона нависте, номи симкартатона нагуфтен. Вай набошад 100 рубла мегзарондактон. Дига ба фикрам ягон кас навистагӣ нестай. Барое ки чанд касе ки дига бозӣ кард мо гуфтан намегирем, обратно бозӣ ки мода интереснее. Ба фикрам ҳама хела тавозун. Мадина баъди иҷа куҷо мерем? Маяҷон бурдум. Аку мега а ютуб чанд сум мегире апа? А ютуб бисёр. Ман ужин кардам. Ки ёфт? Кадоме ёфт намедонам ки буд. Чӣ ба мада набаромадисай ами одам? Намедонам. Я канали мадам будам ё одам. Тавозу ҳами ту дар канали ма буда. Чӣ ба нарем куч кард? Вале тамом комментариҳоро мегардем. Тавозу манда мондагӣ медони номеромаку. Дар канали худон и канал куштагиай мани тиш менону. Дар канали худон номерош дар карта да связ кардагӣ набуд мега. Фаҳмиде? Номерота карта связ кардагӣ набуда. Барои ҳамин ин надониста ки дар чӣ гузаронатона. Дига ба вроде ягон кас чи зурку магане канала хезонум. Ягон кас ҳоли жалватса накарда ки чӯ пула надоде. Короче, а ютуб нақс кор мекунӣ вай мавлавӣ. Масалан, ай канали таҷмама ман аввал то 4000 сомониро кор мекардам ай просмотрош, ай канали асосим. Баъд канали асосим намедонам чорни рафтак дар ютуб чӣ кореш шид ки ҳозир ма як куҷо ма ду бор ёфтам не ки 100 рубл дар кор не ба ҷош табрики атаги дил кардан. W2 бор ёфт гуфт ки ай сар бозӣ ки не интерес наомада. Не, ирӯз мо ай сар бозӣ кардем ини W-ро барои ми 4. Апаҷон амин номерои ман. Номероша скриншот кунед бигирен. Номерои на тупча мупча. Кадом канал да апаш? Кадоми канал да апаш? Хай кун равям ҳама каса. Зуркуи магана каналам. Чӣ навистагитон то чат накун намеброя? W дар кор набуд, мана намети меган ютуб пулоро мегира 60%. Ман дер кардам чи маяҷони ма чихе не 60% намегира, ҳамун 30% пулша мегира, тозаша мегзаронад. Ту даже намебини ӯ 30% чанд сумта гирифтагия. Ай мо нами хелай мисол нишон мете чанд сум мегзашт, масалан нами ҳозиро кам мегзара. Гуфтум ко аввал бисёр мегзашт. Ҳозир мисол 140, 145 евро, ай ма евро қати мегзара, нишон метия. И қариб 1800 ҳамиқа сомон мешавада. Аввал то 4000 хушрӯ кор мекардак. Баъд ман уже каналама при неми чӣ кардам сообществову ссылкаву балову батарам хеле шид махфия мандам интересно не ки намеём ҳарчи менависам. Аммо коми ёфт ман гузарондум. Ки да гузаронде тавозун? Ва ё мада вроде бинавистан ки мада нагзароне. Ваняҷон раҳмат ҷонам худут сози. Мая буд ки гуфт мада нагзарон. Унау дигариш ки буд? Унау ҷони ширин буд мада нагзарон гуфтак. Мода бозӣ кунем. Ҳо рост ютуби русия ай мара гирифт $2 буд якча гирифт. Мада набромадесай апаш. Маяҷон шуморо напурсидам. Дугона ма гуфтам омадин и дафъа бурад туба метиям иншолло. Ҳо и дафъа бурде Мадина шумода через мекунам. Мая да гузарону. Не, мая гуфт мода нагзароне. Хай соз буда иқа мена то мешида. Каси ҳавли надодиста. Ҳозир ман ду каналам кор мекунам, нормально кор мекунам ду каналам. Не канали таҷмамам 4 нисписки ютуб дарафтагиай. Барои ки нами сообщества ҳар рӯз мекунӣ, ютуб да бояд реклама накунӣ. Ютуб мега ҷон кана худаш буроя. Маем мега реклама мекунӣ, ма бояд бикунам, на ин ки ту. Мо инами реклама, ссылка, пилка бартагем, и канала уже 4 нисписик да ғалтондагием. Канали 19000 мона, 19000 подписчик дора. Ана чия
2000 просмотр мекунанд, 16000 одам, 2000 зиндаи тамом. Ман намарам дугона так гуфтам, хасус дақиқа меҳнатҳо мешти апаҷон амин номерои ма оимоқ ёфтам, инама скриншот мекунам. Хай номеротона агар ки ма якумша нагзарон гуфтам, дуюмша гирифтум ку ман намедонам мада гузаронд ку. Ура хе бале бале айтаҷи папа халос мешавам ак ма гирифтум 100 рубл. Ҳа гирифтай ман намедонам даш ма да чанд касеш ки да ҳамиҷа буд хиёлам ки ҳеҷ кас қариб ки мегирам нагуфта буд. Да ёдум нест ям бачаак нависта буд не ки вай наи верай наи чия w қатяку номурдиюм ҳарфаш ин набуд. Барои ми аниқ намедонам. хабо барои мо чӣ мега комментарияда бинависӣ. Хай ина ирӯзада мода чӣ биромад бояд ки бигира. Намедонам ягон шумада нанавистай оли. Аку фан накне ман буридам мегирам. Номрош чӣ компания пурсиш чӣ компания номротоне чида ҳама гирифт шумо бехабар. Ман намедонам барон дар интервюш ҳар моҳ 15000 сомон мегирам гу бағар рекламаҳои мегирифтагиш. Бо вайшам гу обнашам ба пул наметем. Чида пул наметем. Давом теку апаҷон ирӯз тамом кардам пули бедарди миён нест да ягон ҷо. Ман гирифтам 100 рубл. Короче смсҳои шумо чотамада наёмадестай. Я бори ай сар меҷиқам ба духтаро ҳама каса биён ҷобира ёрдам кунед 100 рубли ёрдам. Абдуразоқ 17000 сомон. Агар шумо да ёдтон бошад дар хонаи мо зимистон Мадина меомад. Духтаро да ёдтон астай Мадинае ки дар Авлод медиа буд дар клипи Тигарени ба мазаи главни рола бозӣ мекард. Мо духтар ва ҳамун компания буд қатъи ҳамун Абдурозӣ қатъи онао бача чия нам барон амиё. Баъд меомад бисёр хонаи мо меомад мерафт местода. Ба ҳамун гуфтам ки чанд пул приблизительно мегирӣ гуфтум зиёда ва ё ям моҳда зиёда аз қариб ними $1000 чанд сум мешава $1000 10000 где-то ино 45-50000 аз ютуб мегиранд. фаҳмиден анама қадар мо мегирем гуфт $5000. Мадина кайфи ҳамон на ғам дора на дард мехра мегарда пай худсат чота ҳама ҷим тинҷи бош 17 нафар 7 кас актив зиёд мегира абдозиҳо да ёдум ҳаст ҳо хуҷандиҳо анаму духтаро гуфт ки мо инамо қадар пул мегирем $5600. вай не даже ай духтарои тоҷики худмон ма шуморо гуфтам ку духтаро бахдо ман бахдо нагирифтам бахшидамош валӣ мега охи ма ҳамҷа чанд касе намедонам мара ягон кас нанавистай ман ки ма чи ма барои 100 рубл ман намедонам мая кай успед када гирифтай 100 рубла якта мая бурида буд да ёдум аст ки ма бахшидам гуфт дига да ёдум нест. охи маҷон гӯш дорем чӣ нависем о Абдурозӣ хоҳари мана намегирифта боша пай хусад чота ҳама ҷим ба худо нагирифтам бахшидамош. баъд ина ами тоҷикои худмон гуфтумтон ку ай тоҷикои худмон дуруни одамои худмон ки чақчақ мекунем мо 13000-15000 мегиранд. ҳастанд духтарое ки 600-700 мегиранд. ҳамин ранги мо мисол влог мекунанд $600-700 мегиранд. просто хмо систем ярӯз мекунем ярӯз намекунем ни интерес ни маязон чӣ нависем апаҷон. ма гуфтам интернет пулӣ гуфтам да ёдум нест тамоман мая бовар кард. ай эфиро бисёр буданш да ёдум нест ки гирифтен нагирифтен. шумо медонед ҳамн соҳиби канал. хайнам хеле короче соат 00:04 шуд соат ба вақти мо. ай якумша таҷпапада шампун гире гуфтум ҳо да ёдум аст ки ятшда дами гире гуфте гуфтум майли абдусхе пулша ки мегирифта боша барон ҳо баъд тақсим мекунанд ва ё компаниян юсуф ва ё ин хеле як кас нестан ранги мо ки таҷриба ма худаш да бигира вай бо хеле камеркунак шафёр намечун чӣ чанд касанда. ами радио озодӣ пул мегирифта боша а ютуб пул намегира барои ки радио озодӣ эфир тамом шуда пашка ҳо нависен сумайхон ҳу апа номи канали дуюми чия таҷриба ма шоу радио озодӣ пул намегира ягон сум барои ки новостной компанияҳо пул намегиранд барои ки ва ёро худшон мисол радио озодӣ Америка худаш спонсировать мекунад пули калон метяша ки ройгон ахборо бирасона одамода. не радио озодӣ монетизатсия гирон накардагим. Мадина соз я бало кун чи да гапои ҳама намебурад намедонам
حالا تماشا زحمت میکنین میکشه شالپاش دیا بجن چی مایا همه همیشه میگم چی بنویسم ساعت ما 00:05 شد برای همین ممکن که روز خودی گپ زنیم ما استشید با دکورا باید خواب کنم یه روزاش قطعا خیر خوش میکنم پگر روزانه افیر میکنم بدروین روزانه افیر ده بازی رم نباشه پروسه چق چق میکنیم و نصیب باشه بو بگیده یگون نقشه دیگه میکشیم так что ирӯзашта ки эфир дорад дар ҳамиҷа яҳҳои бигӯян одамо гум нашуда эфири ҳамҷа раванд сухан кунем мара бояд пасуда бошам марам чини бозорро бояд ҷамъ кунам абдурозӣ ба наздикии гостиница мекушояд наздикии абдурозӣ ҳамон вақте ки вақти қадима баланд шуд гуфт бама мекушам реклама надорад чува чӣ реклама надорад васогарада реклама надорад барое ки вая спонсориш америка вай ҳамка пули калон метиашона ки вай ниёз ба реклама надорад оилики радио озодӣ оилики баробар ба оилики коргари америка яъне ки мисол $2,000 $2,500 вайда чӣ дар кори реклама хай паното ба худо хай радио озоди ҳама калон подписчика дар тоҷикистон хай тамошобино агар не ҳаматон да хай мегӯм то пага